тарабхонаи фурӯшӣ дар Гипразем. Салом дӯстони азиз, ман амин помешанияи фурӯш мебошад. Айни замон дар Гипразем қарор дорем. Аз ин тараф бозори Вориси Сомон, мактаби 91, деҳқонбозори Гипразем, инҷо худаш военный городок ва аз ин тараф заправкаи Тоҷирон. Тарабхонаи фурӯши имрӯзаамон мана ҳамин тарабхона мебошад. Бисёре бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи тарабхонаи фурӯшӣ. Масоҳаташ зиёда аз 276 метри квадратӣ мебошад. Масоҳати калон дорад дӯстони азиз. Дар назди роҳи мошингар ҷойгир аст. Бениҳоят минтақаи серодам мебошад дӯстони азиз ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Ҳамаи таҷҳизотҳо, мебелу техника, таҷҳизотҳои ошхона ҳамааш меистад дӯстони азиз. Дута зал дорад. Якум зали асосӣ, зале ки дар назди дари даромад аст. Дуюм бошад летняя зона дӯстони азиз. Бениҳоят як ҷои зебо, ҷои бениҳоят хуб аст. Ҳозир камтар пас нишон медиҳем. Чӣ гуна вариантҳо аст дӯстони азиз? Метавонед ин тарабхонаро харидорӣ карда иҷоратии ин тарабхонаро давом диҳед, яъне ҳамин бизнесро давом диҳед дӯстони азиз. Ҳамаи коргарояш, администратор ҳамааш меистад. Иҷораро давом медиҳеду ҳар моҳ зиёда аз 15 000 сомонӣ маблағ ба даст мегиред. ё ин ки дӯстони азиз метавонед харидорӣ карда ба дигар намуд тиҷорат табдил диҳед. Ҳамаш ихтиёри шумо. Метавонед иҷоратиро давом диҳеду ҳар моҳ маблағи бениҳоят хуб ба даст гиред. ё ин ки метавонед дигар дилхоҳ тиҷоратро дар инҷо оғоз кунед, чунки минтақаи бениҳоят серодам мебошад. Якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ умуман мушкилӣ нест. Хулас минтақаи бениҳоят серодам мебошад, ҳам серодам, ҳам сернушин. бинед чӣ қадар як дизайни аҷоиб дорад дӯстони азиз. Дизайни бениҳоят зебо. Меравем ба тарафи летняя зона. Дар инҷо ҳоҷатхона дӯстони азиз. Аз ин дар медароем, рост меравем ва ин бошад летняя зона дӯстони азиз. Бениҳоят як ҷои хуб, ҷои зебо. Одамоне ки ин бизнесро мефаҳманд, ин тиҷоратро мефаҳманд, аллакай медонанд ки чӣ қадар летняя зона як чизи хуб мебошад барои тиҷорати тарабхона. ва дӯстони азиз, бо ин указатил мо нишон додестем. Дар ин ҷо як дар аст дӯстони гиромӣ. Аз ин дар медароем замин тақрибан 2 ба 8 мебошад ва дар он замин якта трансформатор аст. Трансформатори шахсӣ алоҳида мебошад дӯстони азиз аз худи ҳамин тарабхона. Инҷо барная стойка. дӯстони азиз, ин ҳавличаи тарабхона мебошад. Дар ин ҷо чӣ хеле мебинед 3 та дар аст дӯстони азиз. Дар ин дар як хонача аст, дар он ҷо яхдонҳо. сабти тарабхона ба анҷом расид дӯстони азиз. Ҳамаи тарабхонаро ба шумо нишон додем. Худатон дидед чӣ қадар як тарабхонаи калон, тарабхонаи зебо мебошад дӯстони азиз. Дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. Хулас варианти беҳтарин аст. Марҳамат, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. Оиди нарх гап мезанем. Нархи 1 метри квадратии ин тарабхона $800 мебошад дӯстони азиз. Нархи пурра, нархи умумӣ дар рӯи экрани шумо баромад. хотир расо мекунем ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Барои ҳамин марҳамат, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. рақамҳои соҳиби тарабхона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи тарабхона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.